салом бинандагони хабар тиҷӣ, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. имрӯз дар тамрингоҳи Фахробод дар натиҷаи машқи навбатии нақшавии як ҳавопаймои тамғаи Ан-2 ба садама дучор шудааст, ки дар натиҷаи як сарнишини он ҷони худро аз даст додааст. Бар хабари агентии Ховар, ҳодиса соати 10:40 бо вақти маҳаллӣ дар маркази таълими Фахробод и Вазорати мудоифаи ҷумҳурии Тоҷикистон рух додааст. Иллати садама ба мушкили техникӣ рабт дода мешавад. Манбаъ зикр намудааст, ки дар натиҷаи садама як сарнишини ҳавопаймои Раҳматов Илҳоми 68-сола сокини шаҳри Душанбе ба ҳалокат расидааст. Сарнишини дигари ҳавопаймо лейтенанти калон Давлатов Бахтиёри 28-сола сокини шаҳри Душанбе ҷароҳат бардошта дар беморхонаи ноҳияи Хурусон бистарӣ карда шудааст. Хабар медиҳад ҳавопаймо 8 нафар шаҳрвандони хоҳишмандро пас аз гузаштани нақшҳои таълимӣ ва ташхисии тиббӣ ба баландии 800 метр ба ҳаво бароварда, онҳоро бо истифода аз парашют ба замин мепартояд. зимни нишаст тахминан дар масофаи 10 метр аз замин ҳавопаймо бо сабабҳои техникӣ дучори фуруди сахт гардида ба замин бархӯрд. вобаста ба сукути ҳавопаймо аз ҷониби раёсати тафтишоти Кумитаи давлатии амниятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз тафтишот идома дорад. дӯстони азиз, ин буд видеои мо. лайк обязательно монед ва дар комментария нависед самолет ба куҷо парвоз кард ва барои чӣ афтид.